Aliyev рақобати аввалинашро дар UFC бо пирӯзӣ рақам зад. размкори маъруфи шинохтаи кишвар Нурулло Алиев дар нахустин рақобаташ дар ташкилоти бонуфузи UFC муқобили размкори бразилӣ Рафаэл Алвес пирӯзӣ ба даст овард. рақобат миёни Нурулло Алиев ва Рафаэл Алвес 26 феврал дар штати Невадаи Иёлоти Муттаҳидаи Амрико баргузор гардида, дар натиҷа доварон аз рӯи баҳогузорӣ размкори тоҷикро ғолиб донистанд. Нурулло Алиев соли 2000 ба дунё омадааст. мухлисон ва ҳаводоронаш ӯро бо тахаллуси уқоби тоҷик ном мебаранд. қобили зикр аст ки ин рақобати аввалини Нурулло дар ташкилоти UFC ба ҳисоб меравад. ӯ соли гузашта бо ин ташкилот қарордод ба имзо расонида буд. размкори бразилӣ Рафаэл Алвес бошад соли 2019 ба ин ташкилот роҳ ёфта буд ва ин рақобати чорумаш дар UFC ба ҳисоб меравад. бояд қайд намоем ки Нурулло Алиев нахустин тоҷик мебошад ки Тоҷикистонро дар UFC аз ин намуди варзиш муаррифӣ намуд. пирӯзии Нурулло Алиевро ба кулли мардуми сарбаланди тоҷик алал хусус ба худаш муборакбод мегӯем. Нурулло Алиев ба пеш, Тоҷикистон ба пеш.